Китобҳои шишта тамом кардан дар кор ва ё зарур чӣ? Ана ҳамин кейсе шумо бояд ки ёбед. Кадомото мехоҳед, ки дар ҳақиқат муваффақ шавед 20 сол, 30 соли оянда ба? Дастона бардоред, ақаллан майда меҳнат кунед, дастона бардоред. Болам даст бардошта намедонед. Ана ҳамин сар карданатон дар кор, чунки беҳад зарур. Ҳар як хонадон мо ҳаракат мекунем, ки як тамихел кейс пайдо шавад. Чиба? Чунки ҳар як китоб як направление ҳаёти шумо ёд медиҳад. Як китоб тарзи фикронатона ёд медиҳад, тарзи фикронаи мардуми сарватманд, камбағал, намида намеҷиба. Дигар китоб ман ва пул, пула идора кардана шумо ба ёд медиҳад. Дигар китоб мане «Что не знает женщина о мужчинах», мана дар бораи муносибата шумо ба ёд медиҳад, фаҳмиш ёд медиҳад. Мана «Духовный законы богатства» дигар чиз ёд медиҳад. Ҳар як ин китобҳо як соҳаи, як қабати ҳаёти шумо ранг ва маҳкам мекунад, бақувват мекунад. Нигоҳ кунед, «Титаник» ғарқ шуд на он аз сабабе, ки ҳаме ҷош вайрон буд, камакак суроха пайдо кард. Ҳаёти шумо ҳамин аст, ки як тарафи ҳаётатон ба якта вай пайдо шуда монад, як суроха характератон ба ё привычкатон ба ё образи ҳаётатон ба ҳаваи шумо ба, як рӯз на як рӯз шумо мушай мекунад, як рӯз на як рӯз шумои ҳавай ба мақсадатон расон намемонад, чунки вай слабости шумо шуда мемонад. Мисол, мана баъзе одамон бинед, арақхӯрад, олима, одами бузурга, не арақхӯрад, зӯраш намерасад, ки ҳамин бас кунад. Баъзе одамон бинед, занакабозай, зӯраш намерасад, ки ҳамин, ақлаш намерасад, ки ҳамин даст кашад. Ҳар як чи вақту соаташ аст, лекин ақлаш намерасад, ки ҳамин даст кунад. Баъзе одамон бинед, дурӯғгӯай, баъзе одамон бинед, фиребгарай, баъзе одамон бинед, чизи кас мехӯрад, чизи касе мегирад ва ҳамон ба одат кардагиам. Не ки худаш мебинед, ки профессияшон хуба, одами хуба, не ки ҳамчун инсон одами хуба, не ки мебинед, ки ақлаш намерасад ҳамин болои худаш кор карда, а ҳамин чи даст кашад. Медонед, ман беҳтарин чизе, ки дар ҳаёт фаҳмидам, чиай? Беҳтарин чизе, ки фаҳмидам дар ҳаёт, ҳама ҳамин корам. Инсон як аҷоиб аст. Аҷоибиш дар чӣ? Аҷоибиш дар он, ки аз тамоми чӣ даст кашидан ба қувваташ мерасад. Баъзе вақт оилаш ҷудо мешавад, баъзе вақт фарзандаш инсон бурда интернет месупораду даст мекашад, баъзе одамо аз ҷонаш даст мекашад, худкушӣ мекунад. Нега камакак характери гандагии худаш даст кашидан наметавонад, ақлаш намерасад. Айёру рафиқе, ки чандин соло муҳаббат дошт, ҳамкорӣ мекард, даст мекашад. Баъзеш аз ватанаш даст кашида, партофта мебуравад. Фаҳмидед? Баъзеш аз ҷонаш даст мекашад, худкушӣ мекунад. Нега камакак, камака характераш ва ҳамон камбудия ислоҳ кардан ба даст кашидан ба зӯраш намерасад. Барои ки ин кора кардан, дарун бахувват буданаш дар кора, дарун тавоно будан дар кор, ки анамон вақте ки бадбинӣ доред як касо, вай бадбинӣ нест кунед. Мана ин зиқ мешин, аввай зиқки нест кунед. Ана ин рашку, мана ин ғурбату, мана ин ҷаҳолату, вай ба ақли бузург дар кор, ки болои худатон ғолибият пайдо кунед. А болои худ ғолибият кардан ин нишонаи беҳтарин, беҳтарин достижение шумо болои худатон ғолибият кардан аст, болои нафсатон ғолибият кардан аст. Барои мо чӣ қадар бисёр китоб хонед, ба шумо фоидаш мерасад. Ҳар як китоб як соҳаи ҳаёти шумо тайёр мекунад, тайёр мекунад, шумо ёд медиҳад. Ман ба чӣ ин дафъа гуфта истодам? Мо бояд ки халқи мо китоб хондан ёд диҳем. Фикри шумо қатъе, ҳамватанои азизи ман, фикри шумо қатъе, мана ёру рафиқатон, дӯстотон, хештаборатон, оилатон, фарзандотон, ҳамино доимо бисёртар дасташ ба телефона, интернет нигоҳ мекунад, телевизор тамошо мекунад ё ки ҳар бетхона дасташ ба китоб аст? Телефон. Ҳамон оилаи шумо, оилаи худатон нагиред, дигар ҳамин оилаи шумо ягон кас китобхон ҳаст? Росташа гӯед, не, росташа гӯед. Акун агар ки оммавӣ нигаҳ кунед, ҳама мехонад китоб. Акун диққат кунед, медонед, раҳмат ба ҳамин, раҳмат ба ҳамин давлатдорои мо. Ман ҳозир чӣ мегӯям шумо? Ман кам Тоҷикистон омада мерафтам, намедонистам. Ҳамин дар байни ҳамин сабаб шуд коронавирус, ман дар ҳамин ҷа ҳастам. Нигоҳ кунед, ҳамин коронавирус шуд, ман сабаб шуд, ман дар ҳамин ҷо мондам. Медонед, чиза нигоҳ кардам? Ман шаҳр ба медароям, хонаҳо, ман сета нишона мебиёрам, шумо бояд ки ҳозир гуфтаги ман дарк кунед. Майлаш, дом ҳаст ба ҳамин аэропорт биед, ба ҳамин чорта доми хушрӯ сохтагӣ ҳастанд, худи Дубай барои худатон ҳис мекунед, даруни ҳавай ба дароед, зери шаҳр дигар ҳамин хел не? А потом ҳамин дома подъездаш бадаре дома сохтагӣ подъезд ба медаред ку ҳамин одамо девори ҳамин подъезд аст ку почакаш қати девор багашта. Бовар кунед ана лифт ҳамон лифта уже зада зада ҳозир дом мумкин як сол пеш мумкин истифода ба дода шудагиа. Ҳамин хеле дуюм аэропорт бадаред туалеташ ба, вокзал бадаред туалеташ ба, ёки любой ҷой ҷамъияте туалеташ бадаред. Туалети ҳамин театр барафта даред. Туалети ҳамин любой кафеҳо бам рафта даред мебинед. Ин дуюм нишонае ки ман мехоҳам шумо фаҳмед. Сеюм боғҳо дидам чӣ хел боғҳои зур кард, паркҳои хушрӯ кардагӣ, пеши домо ва двор барои кӯдакон хушрӯ кардагӣ. Ҳам ту сари аз хонаи хешбача омадам, сари ҳай карда буро мошин нигоҳ кунам, ҳамин хел ҳавасам рафт пеши вай ба гипросен ба. Ҳам ту нигоҳ кунам рафтори вай ман, ҳам ту нигоҳ кунам да, ман ин сар ман хел кор надорам, фотографический память, нигоҳ кунам туз нос туф карда истода. Болои гулоба. Ман чизам бачаҳо барои чӣ ба шумо гуфтам, ҳамин шаҳра меҳнатҳои сахт карда ҳукуматдорои мо кардаанд, лекин халқи мо тайёр не ҳамин хел шаҳр ба зиндагӣ кардан. Халқи мо фаҳмиши ҳамон ба зиндагӣ кардан ҳозир пайдо нашуда. Ин шаҳра ино шаҳре ки 20 сол бояд истифода бурдан тавонем, 2 сол баъд худо накунаду як бо камбудӣ шад, як шаб ба низ мекунад. Чиба фаҳмиш кам. Барои мо ина фақат пешгирӣ кардан метоедон, фақат агар ки мардуми оддӣ мо китобхона сар кунанд. Мисолҳои овардагим дақиқ ё ман хато гуфтам? Ман мехоҳам ки чӣ хеле ки ҳукумати мо ҳаракат дорад, халқи мо ҳаракат карданаш дар кор. Халқи мо бояд дар болои худаш кор кунад, бародарон. Диққат кунед, аз кадом ҷамъияте ки орзу доред, аз кадом ҷамъияте ки орзу доред ки ҳамин хел ҷамъият мехоҳам зиндагӣ кунам, худатон ҳамон хел шахсият шавед. Бас кунед гуфтана, ҳама журналист шавед Тоҷикистон ба. Ҳама фақат дигаро танқид мекунад, дигаро мегӯяд. Мардуми мо наметавонад, намекунад. Не, худамо карданамо дар кор, аз худамо сар мекунем, аста аста фарзандамо дида ёд мегирад. Оиламо дида ёд мегирад, бо як кас дига ёд дида ёд мегирад. Ман фаҳмидам ки мардуми мо агар мегуфтӣ ба он намекардааст. Чанд сол боз аст ки ман хешу таборама мегуфтам бизнес кунем. Ҳама мегуфтам. Боз як чизи интересно нақл мекунам, шумо ҳайрон мешавед. Чанд рӯза биомада хонам ба биём, хонам ба ҳамин оилам занам китобама хондан аст. Ҳайрон шуда шиштам. Оилаи худам, зани худам. Ва гуфтам ҳамин занак ҳамин ту мебинистӣ ки ҳамин ман 22 сол боз аст ки китобҳома дунё мехонам. Ва гуфт ҳо. Ва гуфтам чӣ ба ҳамин сол сар кардӣ хондана? Чӣ ба ту ҳамин вақта сар накардӣ? Ва худам шина уля карда хулоса кардам. То бизнесома ҳамин Тоҷикистон ба худам сохтана сар накардам, ҳамон занамам налена бовар намекардааст. Мардуми мо агар сухан гӯяд намефаҳмидааст ва як карда нишон додан дар кор бал мешудааст. Ҳамин хулоса омадам. Нигоҳ кунам, аком тренинг омадам, акои родной худам. Чандин сол мегуфтам равед, намеомадам. Хешбачаҳои худам, хешома 3 бор ман ҷамъ карда 2000 сол, 2004 сол, 2000 ҳамаша ҷамъ карда, ош карда, нақл карда гуфтам илтимос, бизнеса сар кунед, илтимос, ин кора кардан дар кор. Гуфтам 2000 сол, 2000, 2001 буд, қишлоқ ба ҷамъ карда, ҳама ҷамъ карда гуфтам ки агар ки пул надорем, бе ҳамамо ҷамъ мекунем, сар хай пули бисёр нест, не ки ҳамин вай соло $300 ба бизнес мекардед. 2000 сол $500 ба бизнес мекардед. Ман гуфтам ман $100 ҷамъ мекунем, як кас мемедим. $50 ҷамъ мекунем, хай як кас мемедим. Ин кас повар аст, кафе кушод. Ман ин кас вай хоҷагии деҳқонӣ дорад, ҳамон котону вай буд, не хеле корхонаи фунчекс компания буданд. Бор ҳамино вай нагирад, ҳамоно бор нагираду пул нагирад, ҳамин пули шумо нагирад, шумо ба фоида шудед. 3 бор ки ҳамин кора кардам, ягон кас гапама гӯш накард. 2007 охиронаш буд. Ман гуфтам ки бародаро, значит шумо агар ки ҳаёти ояндатонро сохтанӣ набошед, ман шумо ба ҳамроҳ не. Ман мехоҳам, ки муваффақ шавам. Ман мехоҳам, ки дигар хел зиндагӣ бинам. Ман дунё дида фаҳмидам, ки зиндагӣ ҳақиқатан балаззат ай, ҳақиқатан муваффақ шуда метавонад касе, ки ба сараш шавад. Ҳамон сол исо ман хештобонам дигар намедум, ки китоба хон ё вай кора куни. Лекин нигоҳ кунам, ҳамин бизнесо ман худам омадам сохтам Тоҷикистон, ҳамаш омада тренинг омада студиям. Баъд хулоса омадам, ки ҳамонам мумкин бовар намекардаз, мумкин намекард. Шумо мумкин мехелед. Ман аз 2009 аст омада гуфта истодам, ягон бора мехел зал пур нашуда буд. Шумо дароед тамоми издательствои Россия, китобҳои мана меёбед. Эксмо, худи ман якташа, дигароша намедонам. Чанд рӯза ман Эксмо пурсидам, ки ҳамин китобҳои ман рейтинги шумо ба куҷо меистад. Китоби мани охирони ман «10 шагов как стать миллионером СНГ». Ҳаст инҷо надида навая. Ҳамин «10 шагов как стать миллионером территории СНГ» ҷои шашума мегирад байни 18 000 китоб бар. Тасаввур кардан метавонед, ки як бачаи сағири тоҷик рафта дар мардикоре дар ҳамин хел китоб менависад? Ама пурсидам, ки как автор, где я занимаю место в рейтинге? Гуфтан, ки вы выходите на первые 50 самых востребованных авторов СНГ. Ман мехоҳам, ки ранги ман барои ман ки ин соҳа бошудам. Ман мехоҳам, ки ҳамин хел тоҷикон мо бисёр шад дар дигар соҳаҳо. Аз сабабе ки мардуми мо бисёраш ки муҳоҷира, мардикорӣ мекунанд, мардуми бегона нисбати халқи мо тасаввуроташ чиай? Гумон мекунанд, ки халқи мо фақат кори сиёҳ кардан метавонад. Барои ҳамон мардуми мо агар кор ба мегиранд, ки нархи паст қатӣ мегиранд, мегӯям, ки качество кораш паста гуфта. Коре ки дигарро ба 100 сум метиҳанд, мо ба 20 сум метиҳанд. Ҳамон кора мардуми мо маҷбур мекунанд, аз сабабе ки ҳамон коғаза намефаҳманд, аз сабабе ки правописание намедонанд, қонунро намедонанд. Ҳамин хел кор. Барои ман орзу мекунам, ки ману шумо ин чиз дарк кардан, ҳис кунем. Ин презентатсия китоби ман дар Алмато. Вақте ки дар Қазоқистон, дигар ҷо агар мардум фаҳмад, ки ман дарс дорам, ҷо намеёбед, сӯзана партофтам. Чиба? Чиба ки ҳамон одамо баҳра бурдагай барои мака мебиёд, дуруст? Баҳра набара намебиёяд ку. Мана ин Москва, Московский дом книг ба ҳамин Московский дом книг. Кай вақте ям Москва пайдо шавам, телефон карда илтимос мекард, ки муаллим, ягон мерода гузонидаи мо бар. Хеле одам бисёр мегӯяд, ҳар хел одамо. Ана ин Санкт Петербург ба. Просто камака мехоҳам, ки шумо тасаввур пайдо кунед, камака тасаввур будан шуд. Мана ин Америка, мана ино, видите, голливудский актер, ино ҳамаш Америка. Мана мэр города Ричардсон Инвай, штат Техас, город Даллас. Вайба ана Сергей Безруков мешиносед, да? Мана ино Америка, Москва, Москва, Америка. Дипак Чопра, любой китобаш шуфта хонед, майлаш. И беҳад известный спикер да Америка, беҳад известный спикер, голливудский актер Мэтью Рис. Мэтью Рис навор кунед, бисёр киноҳои бақувват дорад ва ба интернет бинед, Ютуба меёбед, мебинед. Ино мана инаш миллиардер, ин миллиардер, инаш мультимиллионер. Хужаин компания, хазин компания вай аст, футбольный команда вай аст, ковбой. Стадионҳои калон дорад. 10 одами бойтарини Америкаро медорад. Кофта бинед, ту мефаҳмед. Гарри Роджерс яке аз рафиқҳои беҳтарини ман, компанияи Макдоналдс аст. Макдоналдс ин сонник, 264-та ресторанаш аст. И самое интересное, кай ман равам, ҳамин одам мана даъват мекунад, мегӯяд, ки ман ба як дута фикри нав, як дута маслиҳати нафте. Як рӯз гуфтам: «Шумо миллиардер, шумо ба устод шед, ки мана ёдте?» Гуфт, ки не, гап дар бораи синну сол намерад, гап дар бораи фикри нав мерад. Шумо взглядатон нав ҳаст. Мо ба бошад, агар ки одам сал агар 1000 доллар даромад кунад, ҳамин кибраш ҳамин дар намедарод. Барои вай мардум пешрафтагиам. Шумо бояд ки ҳамин китоби ман, ҳамин вай ман рафта хонедон. Ман ҳаминам, ана бозӣ, яъне деньги. Кадоматон бозӣ кардагиам? Ишиба кардагиатон не? Албатта, ёфта бозӣ кунед. Шумо ба ин ёд метиҳад, чӣ хел бизнеси сохта нашад, чӣ хел денежный поток а сохта нашад. Просто 10 бор бозӣ мекунед, 3-4 моҳ дам мегиред, бо 10 бори дигар бо бозӣ мекунед. Нигоҳ кунед, ҳаёти одам чӣ хел аст. Шумо як бор ҳаёт ба шанс доред, ки 60 сол, 70 сол, 100 сол умр бинед. Диққат, диққат, диққат! Ин беҳад чизи зарурӣ. Мехоҳам, ки ина дӯстома нишон диҳам. Нигоҳ кунед, ҳаёти шумо ҳамин як бор шанс доред. Мумкин ки 60 сол, мумкин 70 сол, мумкин ки 100 сол. Асад мумкин ки нагузаред, мумкин гузаред, мо намедонем. Ҳамин хеле ана бисёртаро 70 сол ба мебуро, 60-70 ба массада одамо. Дуруст? Нигоҳ кунед, як бор ҳамин ҳаётатона мегузаред, шумо ба шанси дубора ҳамин кора кардан нест. То 25-30 ба буромадан ба всё равно то як роҳи зиндагия меёбед, ки 25-30 ба образование қати бисёрсо мегузарад. Анакун ҳамин байни 25 ман ҳамин то 50 ҳар чи успеть кардед, кардед, накардед, ҳичи. Қуввататон дигар мешавад, физиятатон дигар мешавад, ҳавсалатон пир мешавад, фаҳмишатон дигар мешавад. Ин чӣ гуфте гап? Анакун аз сабабе ки шумо ба ҳамагӣ як бор шанс аст, ин вақт хеле камай, як бор шанс аст. Агар шумо ҳамаи хато истифода кардед, дубора хатоя ислоҳ карда, такрор кардан ба возможность надоред. Барои ҳамон ман ин игра тайёр кардагӣ. Барои чӣ? Барое ки шумо аввал ҳамон ҳаёти худатона, мана мисол, шумо мегӯед, ки ман мехоҳам, ки типография кушод. Хорошо, ман ин игра ба як бор типография кушода, худата санҷ. Шумо мегӯед, ки ман меравам, муаллим мешам. Хорошо, як бор инҷо муаллим шав. Шумо мегӯед, ки ман чӣ гум, текстил мекушом. Хорошо, текстил бизнес, магазини либос мекушом. Ҳамин ба як бор гир. Вақте ман бизнесое ки ҳамин ҷо овардагӣ ҳастам, ҳамон бизнесо овардам, ки ман консултатсия додагӣ шогирдон ва ҳамон мардум ба ҳамоё реально ҳамон бизнесое, ки дар ҳамин территория СНГ ман худам консултатсия дода дидам. Тахмини придуманный чи нест инҷиба. Шумо мегӯед, ки ман сохтмонкорӣ мекунам. Ман ин ба як бор сохтмонкорӣ карда бин. Шумо мегӯед, ки кредит мегирам. Анҷиба як бор гирифта кредита мазаша чаш. Ки фаҳмид? Вақте шумо саратон ҳар хел идеяҳо аст, фикротон ҳаст, ё графикатон мебаред, мегӯед, ки биё ҳар цех мекушем, цехи каннонда, як кас мегӯяд, биё компот мекунем, як кас мегӯяд, биё парикмахерская мекушем, биё химчистка мекушем. Ҳамон як бор инҷиба кун. Вақте ки ту ҳамон ин ба як бор гузаштӣ, кардӣ, нашуд, ҳеҷ гап не, қарз ба намефтӣ ку. Дуруст? Ана мефаҳмӣ, ҳамин ту ба дар кор ё не? Барое ки ҳаёт ба ту дигар дубора шанс надорӣ. Ман хулоса омадам, ки просто мардум чӣ хел аст. Инсон худаш ки пешбинӣ кардан, лаёқати пешбинӣ кардан надорад. 99% одамо лаёқати пешбинӣ ҳаёти худаш нест, мақсад гузоштан наметод. Вақте вай мақсад гузоштан надоист, ки хати маслиҳат мекунад? Падару модараш хати, хештабораш. Падару модар аз таҷрибаи ҳаёти худаш мегӯд: «Бачам, хайр, рав, ҳамин техникум рафт, арзонтар мефурӯшд». Ман ҳамин вай бара мегӯд, таможня бара, таможенко тез кор меёбад. Ё ки ман ин вай бара мегӯд, онҷо тағоита ёрдамат мекунад баъд кор ёфтан бара. То есть падару модар, хештабор, ако, амак, ино ҳамон аз рӯи фаҳмиши гузаштаи ҳаёти худаш шумо ба маслиҳат медиҳад. Аз таҷрибаи худаш, фаҳмиши худаш боло шумо маслиҳат додан намедод. Дуруст не? Ана мо чӣ кор мекунем? Мо мегирем, аз рӯи гуфтагӣ ҳамоно ба рафтан мегирем, мерем, инженерӣ ба мехонем, леки худамон ба намедонем. Зачем ты учился на инженер? Намедонам. Бисёр одам ҳозир ҷуноб, бисёр одамо ҳаёташа ба ҳар, нигоҳ кунед, инҷа 5 соли умраша хондага университет, 3 сол кор кардага совсем дигар ҷоба, 2 сол кор кардага совсем дигар ҷоба, бо 5 соли дига абсолютно дигар тарафа. Баъд ҳайрон мегардад, мегӯяд: «Хайр, кун чи бабурона, такун бачаҳо як чи шаванд, майла, шумо намешуд». Шумо як бор умр ба сар мебаред. Ман як китоби «Талисман победитель» ба ман як гапи беҳтарин нависагӣ ҳастам. Шумо бояд ин китоба ҳар рӯз хонетон. Ман ин китоба ина тахминӣ хондан қатъи намешавад. Ҳар як рӯз ба як варақаша мехонеду ҳамин хондагитона ҳаётатон ба истифода мекунед. Ҳамин як варақаши мехонед, истифода мекунед. Як варақаши мехонед, истифода мекунед. Ин чи гуфта? 365 рӯз, 365 та фикри бузург. Шумо аста, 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 аста 1%, 1%, 1% характери шумо дигар кардан мегирад. Ман онҷо навиштагӣ ҳастам, ки инсон ҳамагӣ ҳар як минути умри худаша, ҳар як дақиқаи умри худаша истифода кардан ба як бор истифода кардан ба ҳаққу ҳуқуқ дорад, дигар не. Инсон барои истифода бурдани ҳар як дақиқаи умраш як бор ҳаққу ҳуқуқ дорад. Дубора шумо ҳаққу ҳуқуқ надоред, ки минута истифода баред, шансам надоред. Хато кардан, ҳамаи умр эксперимент ба гузашт. Итог фаҳмидам, ки как не надо жить. Ман фикр шумо қати одамоне, ки ман мебинед, ҳамин мардуми мо, ҳамин чӣ хеле басар буданд, хайр, мардуми мо, мардуми бисёри дунё чӣ хеле ки орзу мекарданд или как получается? 99 фоизаш ҳамин чӣ хеле ки хай табаркалаш ба худо гуфта мегардад. Барои ҳамин қадар, агар ки шумо мехоҳед, ки шахсия шед, шумо ҳаётатонро фаҳмиданатон дар як бор шанс доред, ҳамин шанса дуруст истифода кардан дар кор. Нигоҳ кунед, ин бозӣ ба шумо ҳар направление тестировать мекунед, итоги ихтиёр мекунед, кадомаш ба умр истифода бурдан. Чунки як бор ки умр истифода карда, дигар шанс нест. Мазмуни гапро фаҳмидед? Ҳамина ман ба ҳамин мақсад сохтагӣ, ба ҳамин мақсад, ки дидам, ки шогирдон азоб кашид, дидам, ки одами бечора бисёр умраша бе ҳеҷ расход карда истодааст, азоб кашида истодааст. Бизнес мекунам гуфта, қарз ба меафтад, баъд 10 соли умраш мегузарад ба ҳамин қарзҳоя гардондан. Ман бачаҳоя дидам, ки 20 сол, 30 сол аз бизнес кардан аст, мисол, ёки дигар соҳаҳо ба муваффақ мешавам гуфта кор кардан аст, не ки бечорао нашудааст. Аз сабаби чӣ? Аз сабаби оне, ки гаҳ инҷи, гаҳ унҷи, гаҳ унҷи, ягон соҳаба мутахассиси бақувват шудагиш не. Мардуми мо профессионал не, бачо. Мардуми мо медонед чӣ хел зирак, зирак, як ҳамин кор ба чақа шуда мегардад, не ки профессионал не. Барои сифати кораш беҳад паст, сифати кора мебинед, беҳад паст. Барои ҳамон мо манаи маҳсулоте, ки худомон дар замин мекунем, фурӯхтан наметоем, чунки технология нест, сифати ҳамая ҷамъ кардан намедонем. Як рафиқам ҳаст, мо боғдорӣ мекунем, коҳашба чандин одамоя бурда нишон дод, чӣ хел ҳамин зардолия ҷамъ карданаша. Бо бина боғ худо худаш мекунад. Ҳамин илми бисёр дар кор нест, ҳамин правильно ҷамъ кардан, ки ҳавай агар хато ҷамъ кардед, умри ҳамон мева кӯтоҳ мешавад ва шумо ҳамин ҷо то бозори ҳамин Хуҷанд овардан наметоед. Ва ҳам ту ҷамъ кунед, ки то бозори Россия раваду бо 10 рӯз истад. Ина мардума ёд додан дар кор. Ин кайва пайдо мешавад? Фаҳмиш кард пайдо мешавад. Барои ҳамон ҳамин боза ёфта омӯзиш кунедтон, худо хоҳад, ба шумо хеле фоидаш мерасад. Ана ин мобильный версия. Кадоматон китоби «Ман ва пула» ёки «Я и деньги» хондаги ҳастетон? Занетон. Ана ина ҳаракат кунед, ки китоби «Ман ва пула» ёки «Я и деньги» русиша ё тоҷикиша ҳамаи ҳамин мардуми Тоҷикистони мо хонанд. Ана ҳамон ҷо модель шуд, управление семейный бюджет ҳаст, системае, ки ман сохтагӣ ҳастам. Ҳамон система ман ба сахт ёрдам кард, бисёр мардуми дунё ба фоидааш расид, шумо ба фоидааш мерасад. Ҳамон мо мобильный версияш аст. Сайти мо ба даред, сайти samon.com ба worldsamon.com, ҳавай скачать кунед, абсолютно бепула. Ҳавай қатъи кардан гиред, кардан гиред ва шумо бисёр ёрдамаш мерасад. Китоби «Я и деньги один», «Я и деньги два» хонед, баъд бисёртар мефаҳмед ва чӣ хел истифода бурданам. Вот приблизительно мехоҳам, ки шумо бо камак тасаввур пайдо кунед барои кор кардани мо. Майлаш, дида, чӣ қадар одамо меояд дарсҳои мо. Ба фикри шумо, қатъиян дарсҳои мо агар результат намедод, ҳамақа мардум меомад?